Салому алейкум ҳамёрони азиз ishtirokchini канали Экохаёт. Ман имрӯз баъд аз 16 рӯзи расо шуда Асадуллако фирмаи Калифорния ки ба Сомғар оварда будем. Мана наворошам дидаги шумо ютубам инстаграмдам бародаро. Баъд аз 16 рӯз яъне ки пори озуқе ки мо тайёр карда кирмаи ҷобоҷо кардик будем гузашта коркард карда ба тухмгузорӣ сар кардан ёни ҳозир ҳамаашро бо ҳуҷуду дале дида мегузарем. Ана бародаро биаракторе ки мо 4 квадрат яъне 4 хутти кирм сардода будем. Мана ҷои коробкахоли кирик мо мана инҷа ҷои озуқе ки мо вай кардаги мози як даста панҷоҳкити бошда ма шумо нишон дода мегузарам ки ку кирмҳо озуқи якому гузашта тухм мондан ё намондан аст Асадуллако. Мана шаб кардем бародаро як даста сам мушкил ман ё кунед. Мана ин ҳолати кирмҳо мана ин озуқи тайёр кардик мана ё кунед. Ҳамаш шурӯи мана чақмон ҳаракаташ. Имрӯз 11 ноябр ё кунед мана. Мана ин донашаҳо мана калонтар кунем камера. Мана донашаҳои зард яъне ки тухмош Асадуллако дидоседа мана бинед чихел тухм мондаги яъне ки чихеле ки ҳами 15 рӯз бе тухм мемонад гуфтаги мана қоидави хушрӯи мана аҷоибо тухм мондаги мана ҳаракати кирмо бародаро чақҳо ма боз мегӯям мана фарбе мана сурх шурӯя кирмо аҷоиб ягон хел муаммош нест мана баъд аз 15 рӯз омада яъне ки ҷароини кора ҳолати кирмоя хабар гирифта пурра ягон камбудиш бошад камбудошро фаҳмода дода худохоҳ имрӯз мерем мана бародаро суб сурх кирми Калифорния доначо ҳамаш тухмош ҳақиқатан мешудааст ми Асадуллако мешудааст чихеле ки ҳами 15 рӯз гуфта будем фақат он чизе ки ман гуфтам шумо ба ҳамон кор иҷро кардем бо ягон корам каред меко не фақат ҳамон бо масета шумо ана бародаро мана бинетон мана тухмош боз забордаги нишон дода гузарам мана бачаҳош бародаро мана борик майда тароида хулоса чӣ гуфтани агар шумо сатҳои замин гуфтаҳои муфти кор кунед агар мувофиқи таҷрибаҳои мо аниқ ва дақиқ мешаду халосиҷанда ягон хел афсона нест ҳақиқат будааст ми Асадуллако ҳақиқат ягон хел ба чашми худатон яъне ки натиҷаи маҳсули кори худатона бо гуфтаҳои мо карди дидед ҳамаи закони мако яъне ки шумо якум қадами мушкиланда гузаштед чашмо гуфташем худо хад агар мана натиҷашон зӯр боз гуфтаҳои мо сари вақт иҷро кунед агар 4 моҳ ба малака худо хад биёгонашон тайёркарӣ гирифтанишон мумкин фақат аз пей ҳамин кор